Агар бародаро да ҳамин қадре ки ман мондаистам ягон кас ягон чизи ғайриёдӣ, странна, ҷолиб ё ки аҷоиб дида бошад дар комментария нависин. Хид мекардаги ё пастани тамошобинони канали ман медонанд что да ҳаминҷа нидо. Ту хид карда камаз. Ман дар комментария мебинем ку хид кардан ё не. имкон аст ки дар бурди ҷангувору бозингаро пул кор кунед. Ин кора чӣ гуна карда метавонед? ба ссилкаи дар комментария видео закре пешида бигзарен дар сайт регистратсия кунед, интихоб кунед ҷангувар ё ин ки бозингари дӯст доштаихтона дар бурду бозию бовар дошта бошед метавонед сум кор кунед. ва фаромӯш накунед дар вақти поли регистратсия кардан промокоди канала истифода кунед. Бародаро салому алейкум як бори дигар. Имрӯз як влог мешава, ки влоги полезни. Влоге ки одамода дар коре. Хеле ки оз шумо десин ман замока кандесам ҷои калита. Вроди калит соза. Чӣ дар коре ки ҷои калита бикани, дигар калит бизани. Ана ки ози бародаро он як фокус куна полезнигиша. Оз дар рафти видео шумо мефаҳмед. Чӣ ба ма пака акави кадестай усто ма да вақт ҳастай ма метавонам қайшимо чақ-чақ кунам бугун полезнигиш дар чия ки полезнигиш метавона мисол мегирем допустим бисёр одамо ҳастанд ки мошина мегиранд хатия бояд заводской дута калит боша якта запасной заводской дутаи меяка заводской бояд дута боша бисёр шатаи дора бисёр шатаи дора мисол меша ҳолате ки калитто меғалта мешкана ё ки ягон кор мешава мошин дар хонат мондагӣ роҳ нест намедонӣ чӯ кунад дигар баъдан дар ҷа дар помош меоя калити дуюм яъне ки мо дар ҷа ҳозир якақати замока кандаистем барои чӣ барои прошивка мекунем акан калити нава калити нав хеле хромови нав омадаги калитои нав омада яъне ки сабаби коре ки ман кардистам дута причина дора якш ки калити ки ҳозир ман мегирам и хеле нестай короче хромовия хеле боли интереснитар базебтарак хади калитам нав мешава освежит мешава лекин плюсш дария ки уже мо дута калидор мешем калити нав хромови базебтар ва плюси дигаш ки и калити худаш уже мода запаска места мисол дар хона дараҷо случай чего ту всегда калити запасной дори дар хади рафт наметавонӣ ки мошинат вайрон шава ту услобу ковӣ ки биё ясима биги трезои мара биканҳои ки что ма дури мошин бидорам ягон кор мо бикунам мошина заварӣ кунем ки айрах бераш кунем хеле ҳолатҳо бисёр мешавад ки и калито мақсад мешава ҳолат ки меғалта кор дига намекунад ки ма бисёр ғалтаги лекин шидагӣ ма да шидагӣ буд ки ҳолат калити ғалтаги буд ҳами яка буда ҷӯи кардагӣ буд ша барои чи барои ҳам вақти ма як калит доштам ин минусай конечно рӯй мекунем мода дар бисёр мерседесҳое ки солҳошон нав ҳастанд мисол 221 218 кузов вообще моделҳои нав нек бе кушодани замок онлайн дар ҷош мекунемш мақсад агар ки запасное бикунам ҳай мекунам мебиёя як 10-15 минут ждат мекуна баъди 10-15 минут ждат кардан корш буд меша уже мақсад калити нави замонави хромовира металлик меган бисёриё соҳиб меша дар баъзе мошиноҳое ки солҳошон кӯнае анами чиз дар кор мешавода ҳамира ҳӯй мекунанд ё ки вақте калита гум мекунанд анамо калита ки гум кард инами чиза ҳӯй куна рӯй куна мо айрои ҳами калитша месозем гашта равон мекунем уже мошин кор мекуна заводид меша блократори рул замок худаш иҷа чӣ гап сайдинид мекунем хел инҷада ҳозир онлайн генератсия меша иҷа чӣ гапа ин калита ҳозир даниша мехона мегирам баъд калита нава барна яъне ки ҳозир просто процесса запись мекуна дар худаш дар памят мегира баъд дар калити хром даи передавад меша короче бародаро мо боз связнем камтар кору бори ма биромад омадем аз сари кор гӯштемша короче давом метем соат чанде бишава дига ма иҷоно мерам кора то охира ба субуд мерасонем ба мерем дани момент чӯ киси ҳамон процессаша ҳаят мекунем ҳаяти процесс рафтес мешами не меша кайтимо точнее ҳардаш и основной
یه رد така. اینه کالت خده така. اینه ربینده. Короче, замок داره. این замок рулає. Замок руль. اینجا در جوش در проверкаш میکنیم، کار میکنه. Я کالت خده. این کالتی. ناو جورا. İşamet roşin. Ardış daxil şimdi. دیر اومدیم خیزتو خدمش دیر اومدیم شیر اومدیم. Короче, бардоро процесси ки мо кардем, хай байнда шумо надем, бо мо ҳамро сабрат кардем, обрат нама кордушон рафтум, ай сар омадем, лекин шумо ҳам хай кандему процесси кордем, бо ами процесси ки чихе кандем, обрат набу сабратш мекунем. Инемираку вақти кандандаку слишком эҳтиёт кардан дар кор, и ягонташ ҳичта ҷоиш намедирем хем. Меҷиқи ва инира мемуни, ира мемуни, иша меҷиқи маҳкам меша. Kalite xelit xati. اینجوره این کالیتی. نه تایر کدگی ختی. محکم. Ой, багач. Уже амҷа мехиза меравад. Шам кор кард. Во обрат навои меша. Обрат нафумад люкам меши. Люкам қатиам меравад. Багач. Ҳамаш кор мекунем. Короче, бардор ҷое ки дестен рам дистугиаймай, барои ки чизои шинос даиҷа ҳастай. Не толка ашёҳои шинос, и бардорои хидиян, мақсад ба боварии сатҳоиза. Ман ҳамаи корои техникии ки шавад даиҷа меом мекунам. Чизе ки шумо дар видео дидем, яъне ки мо калита кардем, иш муҳимай, именно калитаам барои чӣ кардам ки ҳамаи количество кам омадагия чанд ка як тавози дар моментаи омадагия 100 дона айда. 100 дона омадагия именно ҳамин намуд калидо ба нархи дастрасай, ба нархи хеле ҳам хубай ва ба качествои хуб, барои ки ҷое ки безеб кор кунам оҷо намерам. Ва ман иша гарантиятон метавонам ки агар ҳамин кор дар шумо ғалат дида ҳамин ҷо омадем 50 сомони дига дар шумо تخفیف یعنی که скидка карда мешава. Агар ки дами 50 сомон аз шумо скидка гирифта натонистем, ман дар бораи ман худам сиёмка кунем ки акан омадем кора кардем 50 сомон да скидка нашида ки амҷа ман худам айшоти худам метавонам слово метавонам. Так что сифати хуб, нархи дастрас, скидка ай хотири номи канал, ай номи канал гап скидка мешава тамом. Ҷо чораҳаи 46 пеши заправка, ози ман видеоро бо мемонам дар болош мебинед тере аллаки ҷоя кан чораҳаи 46 бо заправка ба бари заправка дар видео ҳам ҳастад, хубтар метавонед шинохта ва барои алоқа кардан номеро дар болои экран ҳаста шумода метавонед ба мошинтон бием бикунед, ё ки ҳолати мешавад ки оли ба наздики як бародар занг зад ки мошин дар хона мондаи калитакун кардагие, метавонед ҳамун замока хичавӣ карда мошинтон омада ки натонад ва котра хай накаши намеша, просто замока бигирем биёрем, тамом метавонад ки ҳамаша соз кунад дар шумо бутан ва ба ғайр аз оне ки толка калида иҷа мекунанд, не бо бисёр корҳои техникие ки оиди мошин сара кор дорад, ҳамаи ин услуборам дар иҷа метавонам карда. Так что истифода барем, бардоро дар хизмати шумо.